Саҳаргоҳон ки булбул дар наво шуд, гул аз шодӣ шукуфту ғунчаво шуд. Шумо эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон набояд хуфт ҳар шаб. Шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи маънӣ гул кушояд. Саҳаргоҳон гулистони дабистон тароватбахш бошад чун гулистон. Чаро аз ин гулистон гул начинед? Чаро дар кунҷи бекорӣ нишинед? Биёед эй рафиқон, дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. Дар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. Аҳмад ва Мино ҳастам, хонандаи синфи 5 Б муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 61 ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Ман зиёда аз 130 китоб мутолиа намудам ва боз порча аз достонҳо, зарбулмасал, чистон, тезгӯяк ва латифаву афсонаҳои зиёдеро аз бар намудам. Ғайр аз ин, аз осори адибони классики тоҷик панду андарсҳо, рубоиву ғазалҳои зиёдеро аз худ намудам. Китобҳои зиёд хонди, кани номбар кун, духтарҷон. Духтари оташ аз Ҷалол Икромӣ, аз Насим Раҷаб «Хонае, ки сӯяш мешитобам», аз устод Садриддин Айнӣ «Аҳмади Девбанд», «Мактаби кӯҳна», «Ятим», «Марги судхӯр» ва «Таҳзибу сибёнро» мутолиа намудам. Боз? Боз «Об аз куҷо меояд» аз Аминҷон Шукӯҳӣ, «Фарзанди аз ҳама азиз», «Се себак» ва ғайра. Боз афсонаҳои халқи тоҷик номбар кун, чиҳо хондӣ? Афсонаи Симак, «Рӯбоҳе, ки ҷазояшро дид», «Рӯбоҳи зирак ва зоғ», «Гурги нодон ва рӯбоҳ», «Ду бузак», «Муш, мурғобӣ ва мурғ», «Донак», «Ҳафт додарон», «Бои золим ва кали зирак», «Духтари ҷасур», «Духтари доно» ва ғайраҳо. Ташаккур, духтарҷон. Хуш, ҳикояҳо чӣ хондӣ? Аз ҳикояҳо ҳикояи хубиро хондам, ҳикояи «Фарзанди аз ҳама азиз», «Рӯзи таваллуди бибӣ». Аз китоби «Се себак» ҳикояи «Се себакро» хондам, ҳикояи оҳубараро, ҳикояи зарофачаи себдӯст. Аз нависандаҳои хориҷӣ ҳам, афсонаҳои халқҳои хориҷӣ ҳам ба синни худат мувофиқ ягон чиз хондӣ? Бале, аз «Шоҳзодаи хурдакак» Антуан де Сен Экзепури аз Фаронса ман инро мутолиа намудам, «Парвонае, ки пой кубид» Киплинг, Ҷозеф Редярд, ҳикояи «Ду гургу саг» аз Эрнест Десонт хондам ва «Каштанкаро» аз Антон Павлович Чехов мутолиа намудам. Офарин, духтарҷон. Хуш, мо ҷашнҳои миллӣ дорем, хеле ме? Бале. Кадом ҷашнҳо? Ҷашни Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон. Рӯзи меҳру моҳи меҳру ҷашни фаррух Меҳргон, меҳр биафзой, эй нигори моҳ чеҳри меҳрубон. Меҳрубонӣ кун ба ҷашни Меҳргону рӯзи меҳр, меҳрубонӣ кун ба рӯзи меҳру ҷашни Меҳргон. Ташаккур. Дар бораи Наврӯз аз шоирони имрӯз инқадар ситоиш мекунанд. Аз Наврӯз аз Нӯъмон Розиқ медонам. Марҳамат. Лола, лола, ҳай лола, булбул омад ба нола, қаҳқаҳ зада кабки маст аз сари кӯҳу ёла. Буд, набуд, дар як замоне як марду як зан буд. Онҳо ҳафт писар доштанд ва ягонто духтар надоштанд. Писаронашон фақат ба модарашон мегуфтанд, ки модарҷон, дигар бачаҳо хоҳар доранд, вале мо хоҳар надорем. Рӯзи модар ҳомиладор мешавад ва ҳафт писар ба модарашон мегӯянд, ки модарҷон, агар духтар таваллуд шавад, ба дарвоза чарх овезед, агар боз писар таваллуд шавад, ба дарвоза тиру камон биовезед. Ҳамин тавр онҳо боз ба шикор мераванд. Модар, вақте ки модар таваллуд мекунад ва духтарча таваллуд мекунад ва ба момодоя мегӯяд, ки рафта ба дарвоза чарх овезед. Момодоя рафта ба дарвоза чарх меовезанд ва вақте ки ба дарвоза чарх меовезанд, ҳафт додарон душмане доштанд, ки ҳамеша ба онҳо рашк мебурд, яъне ҳасад мебурд, ва рафта ба ҷои ҳамон чарх гирифта тиру камонро меовезад. Вақте ки ҳафт додарон бармегарданд, мебинанд, ки ба дарвоза тиру камон овехтааст ва ба хона надаромада мера боз мегарданд ва манзили дигарро ҷои истиқомат ихтиёр мекунанд. Ва ҳафт додарон аз ҳама аввал, вақте ки ҳамон мастобае, ки ҳамон хоҳарашон чӣ карда буд, аз шибити аз шибити пеши ҳавлиашон. Ҳамон вай шибита ки ҷоду карда буд? Деве, дев кампире омада чӣ карда буд. Онҳо ҳаминро мехӯранду ба кабӯтар табдил ёфта парвоз мекунанд ва рафта дар боғе ҳафт сафедор мешаванд. Ва духтар ҳам: «Ман наметавонам бародаронамро бори дигар аз даст диҳам», гуфта, худашам аз ҳамон мастобае кардаш мехӯраду худаш ҳам кабӯтар мешаваду парвоз карда ба боғе мефарояд, ки дар он ҷо ҳамон ҳафт додаронаш ба ҳафт сафедор табдил ёфта буданд ва ӯ ба дарахти себ табдил меёбад. Охираш чӣ мешавад, ки ино ҷоду ино тамом мешавад, аз ҷоду? Охираш шоҳе аз он мамлакате гузар мекард, ки шоҳе аз он мамлакате гузар мекард. Баъд бӯи себ ба машомаш мерасад. Мегӯяд, ки баъд ба вазираш фармон медиҳад, ки рафта бинед, ки ин бӯй аз куҷост ва чизе бошад, ба ман ҳаминро ёфта биёред, мегӯяд. Баъд вазираш мебинад, ки як себи ширинест, себи сурхи зебоест. Баъд мегӯяд, ки ин, ба фикрам, хело болаззат аст, мегӯяду канданӣ мешавад, ки аз дарахт овоз мебарад. Мегӯяд, ки ако, ман ба инҳо себ диҳам? Мегӯяд, ки не, инҳо дар умрашон ба касе хубӣ накарданд, ба онҳо себ надеҳ, мегӯянд. Баъд ҳамон вазир ноумед шуда боз меравад ва худи шоҳ ҳам мебиёяд, боз ноумед шуда меравад. Ҳамин тавр як деҳқон меояд. Деҳқон канданӣ мешавад, аз дарахт боз овоз мебарояд. Баъд мегӯяд, ки ако, ман ин себро ба ин кас диҳам? Мегӯяд, ки бале, бидеҳ, ин кас дар бисёр хубӣ, бисёр ба мардум хубӣ карданд. Баъд вақте ки деҳқон себ хурсанд мешавад ва себро меканад, ки дарахт метаркаду аз дарунаш як духтараки зебо мебарояд. Ва ҳамин тавр ҳамон ҳафт сафедор ҳам ба ҳафт додарон табдил меёбанд. Хеле ба муроду мақсудшон мерасанд. Раҳмат, духтарҷон. Кани, шеърҳое, ки аз шоирон хондем, хеле аз кадом шоирони муосир имрӯз? Аз муосир, аз имрӯзаҳо ман аз Акобир Шарифӣ, аз устод Садриддин Айнӣ, аз устод Мирзо Турсунзода, Абулқосим Лоҳутӣ, Суҳайли Ҷавҳаризода. Аз Суҳайли Ҷавҳаризода? «Фарзанд бошад, чисон бошад». Боз? «Фарзанд бошад, чисон бошад». Боз аз Абдусалом Деҳотӣ. Аз Ҷавҳаризода ҳам яке аст, хон. «Фарзанд бошад, чисон бошад». Фарзанд бошад, чисон бошад, қобил бошад, пурдон бошад, дар меҳнат қаҳрамон бошад, ифтихори ёрон бошад, модар аз ӯ шодон бошад, падар аз вай хандон бошад. Фарзанд бошад, чисон бошад, ёри пиру ҷавон бошад, дар меҳнат қаҳрамон бошад, ифтихори ёрон бошад, модар аз ӯ шодон бошад, падар аз вай хандон бошад. Ташаккур. «Духтари оташ», ҳамин як персонаж аст, Ҳайдарқул, дар борааш гӯед. Ҳайдарқул, Ҳайдарқули моҳипаз ном дорад. Ҳайдарқули моҳипаз дар деҳаи зиндагӣ мекард ва ӯ зану духтар дошт, як зану як духтар дошт, ки номи духтараш Савсан буд. Номи духтараш Савсан буд. Ғаниҷон бойбача ном шахсе дар ҳамон деҳоти ҳамонҳо пайдо мешавад ва азбаски Ҳайдарқул бисёр моҳиҳои хушмазза тайёр мекард, Ҳайдарқулро мегуфт, ки Ҳайдарқулро гуфт, ки биё, зану духтаратро гиру ба ҳамин не, мегӯяд, аввал мегӯяд, ки биё, худа дар ҳамин ҷо кор кун, мегӯяд. Баъд мегӯяд, ки не, ман дар ҳамин деҳот зану духтар дорам, ман наметавонам, ки онҳоро партофта ба назди ту моҳипазӣ биёям. Баъд мегӯяд, ки зану духтаратро ҳам биёр. Мегӯяд, не, розӣ намешавад. «Халқи худро шинос» аз Сотим Улуғзода, бале. Ин аз кадом китоб аст? Аз китоб ҳам «Субҳи ҷавонии моро» хондам, аз китоби «Халқи худро шинос». Як фасл дорад, «Халқи худро шинос». «Халқи худро шинос». Ҳамин ҷо гӯед. Ҳаминашро гӯям. Ҳамин қисматаш. Бар синфи мо як марди қоматбаланди мӯйлабаш сиёҳ даромад, ки номашон Михаил Степанович Андреев мебошад. Он кас бо талабагон як як бо забони бо ҳамон забонҳо суҳбат мекарданд ва Чунон суҳбат мекарданд, ки гӯё ба ҳамон ҷо сафар карда бошанду ҳамаи забони онҳоро аз худ намуда бошанд. Хело буро талаффуз мекарданд ҳамаи ҳамон ҳарфҳое, ки ба дигар талабаҳо ин душвор буд. Баъд онҳо аз ҷои зисти онҳоро мепурсиданд ва ҷои истиқоматашон, чӣ тавр зиндагӣ карданашон, яъне ҳамон тарҷумаи ҳолашонро мепурсиданд. Баъд ҳамон кас дар бораи Бухоро нақлҳои аҷоибу ғароиб мекунанд. Дар синфи мо баъде ки ҳамаи моро мепурсанду аҳволпурсӣ мекунанд, он кас дар бораи Бухоро ҳар гуна нақлҳои аҷоиб мекунанд, ки кас вақте ки ин ҳикояҳоро мешунавад, кас баданаш ба ларза меояд. Яъне Мино, барои чӣ мегӯяд, ки халқи худро шинос? Инро Михаил Степанович ба Собир гуфтанд, ки ҳар як шумо бояд халқи худро шиносед, халқи худро шиносед. Ҳамин ҳирси дунё хондаед, а шумо? Дар бораи чи аст? Ин дар бораи қаҳрамони асосиаш аввал номбар кунам. Беҳрӯз, модари Беҳрӯз Хосият, падари Беҳрӯз Ҳалим ака, ҳамсояи Ҳалим ака Абдуқаҳор ака ва ҳамсари он кас Саломат бегим, дӯсти Ҳалим ака Шукурполвон ва духтари он кас Фароғат ва муаллима Зуҳра Шодиева. Ин дар бораи писараке меравад, ки ин дар бораи писараке меравад, ки номаш Беҳрӯз мебошад. Ӯ тақрибан 12-13 сола мебошад ва ӯро модараш фақат маҷбур мекард, ки ба хариду фурӯш равад. Яъне модараш намемонд, ки ӯ ба дарс равад, ва ӯ ҳар рӯз бо ҳамроҳии Абдуқаҳор ака, ки ҳамсояи он кас мебошанд, яъне бо ҳамроҳии ҳамсояшон, ҳам бо ҳамроҳии тағои худаш мерафт, ҳам бо ҳамроҳии тағои худаш ба чизфурӯшу чизхарӣ мерафтанд, ки албатта дар он ҷо воқеаҳое рух медиҳанд, ки Беҳрӯз аз дидани онҳо ғамгин мешавад. Хоб, кане аз Ҳилолӣ як ғазал хонед. Рӯзи Наврӯз асту моро маҷлис афрӯзе чунин, солҳо шуд, кас Худо мехостам рӯзе чунин. Аз ҷафокорӣ ниҳодӣ гӯш бар қавли рақиб, то чиҳо омӯхтӣ боз аз бадомӯзе чунин. Ҳар шабе дар кунҷи ғам гирёну нолонам чу шам, ғарқи обу оташам бо гирьяву сӯзе чунин. Пеши тири ғамзаам бурдам дили сачокро, чун нигаҳ дорам дил аз пайкони дилсӯзе чунин. Аз фурӯғи оразат рӯзи ҳилолӣ равшан аст, ваҳ ки дорад офтоби олам афрӯзе чунин. Аз Гулистон ҳаминҷа як ҳикоя аст, аз боби аввал ҳамона нақл кунед кани? Аз боби аввал? Боби аввали ҳамин Гулистон чи аст? Ман марди бечора ва шоҳро хондам. Ҳамон нохи ҳамон боби аввали ҳамон Гулистон чи аст? Дар сифати подшоҳон аст. Кани ҳамона гап зан. Марди бо хараш дар гиле фурӯ меравад ва рӯзи ва азбаски ҳаво бад буд, хар аллакай аз ними танаш ба гил фурӯ рафта буд ва ӯ дар болои хар нишаста дар ҳамон гил ҳар гуна дашномҳо медод, ҳар гуна дашномҳо медод. Ва вақте ки саҳар фаро мерасад, аз он ҷо подшоҳе гузар мекунад. Подшоҳ ин ҳолати мардро мебинад ва яке аз хизматгоронаш мегӯяд, ки ӯро барорем ва сар аз танаш ҷудо кунем. Мегӯяд, ки не, ӯро бароред ва ба ӯ либосҳои тоза пӯшонед ва ба ӯ асп диҳед, яъне симу зар диҳед. Баъд ҳамин хел ҳам мешавад. Мардро бароварда ба ӯ аввал либосҳои тоза мепӯшонанд, симу зар медиҳанд ва як аспи зебои бодпо медиҳанд. Вақте ки ҳамон аспро медиҳанд, баъд дар ҳамон ҷо як марде буд, ки шоҳиди ҳамин воқеа буд ва ба мард мегӯяд: ту бахтат баландӣ кард, ба чунин одамон чунин бахт ба онҳо рӯй наметобад. Баъд мегӯяд, ки ҳамаи ин коре ки подшоҳ кард ба хотири он буд, ки ӯ подшоҳ буд. Ҳамаи он доду фиғоне ки ман кардам ба хотири ҳамин бало буд. Абулқосим Фирдавсӣ як Шоҳ китоб дорад, шоҳ асар дорад, чӣ ном дорад? Шоҳнома. Вақте ки шоҳномаро хатм мекунад, ба охир мерасонад, онҷо як банд шеър гуфтааст, ту овардӣ ҳамона, кани ҳамонро хон. Биноҳои обод гардам хароб, зи борону аз тобиши офтоб. Паяфкандам аз назм кохе баланд, ки аз боду борон наёбад газанд. Намирам аз ин пас ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам. Аз Рӯдакӣ як рубоӣ, бо дода қаноат куну бо дода қаноат куну бо дод бизӣ, дар банди такаллуф машав озод бизӣ, дар беҳзи худӣ назар макун ғусса махӯр, дар камзи худӣ назар куну шод бизӣ. Латифа гӯ. Муаллима аз талаба мепурсад: сеу се чанд мешавад? Дута се, ҷавоб медиҳад талаба. Чистон чанд та медонӣ? Чистон ҳам 50 то медонам. Медонед он чӣ чиз аст? Ба мо чун нон азиз аст, аз нон ба мо дармон аст, аз ӯ ақлу тамиз аст. Китоб. Бале. Аз ин ҷо то Бухоро хона дорад, басе мағзу мавизу дона дорад. Муш мебошад. Муш? Бале. Ана ин диди аҷоиб. Бокани? Аз чап кушоӣ, аз рост пӯшӣ, дигар набошад 100 бор кӯшӣ. Ҷавоби ин қавз нохунак мебошад. Тезгӯя гӯ. Тезгӯя гӯям. Чумчуқи чириқосӣ дар дараи алмосӣ. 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 Чумчуқ чӣ чӣ мегӯяд? Медонӣ чӣ мегӯяд? Дар мактаби чумчуқҳо ман аълочӣ мегӯяд. Чумчуқ чӣ мегӯяд? Медонӣ чӣ мегӯяд? Дар мактаби чумчуқҳо ман аълочӣ мегӯяд. Чумчуқ чӣ мегӯяд? Медонӣ чӣ мегӯяд? Дар мактаби чумчуқҳо ман аълочӣ мегӯяд. Ки аст? Муаллиф дорад. Ки аст? Ин Ҷура Ҳошимӣ. Аз Ҷура Ҳошимӣ. Зарбулмасал гӯй. Офтобро бо доман пӯшонида намешавад. Аввал салом, баъд калом. Зӯри беҳуда миён мешиканад. Дӯст гӯяд табарвор, душман гӯяд шакарвор. Саломат бошед. Банда Қувватов Билол ҳастам, хонандаи синфи шашуми литсейи рақами сеи барои хонандагони бо лаёқати шаҳри Душанбе мебошам. Ман то ҳол зиёда аз 120 шеър, 60 то ҳикояу афсонаҳо, 25 то китобу асарҳо, 40 то зарбулмасал, 40 то чистон ва ғайраҳо аз бар намудаам. Сараввал мехоҳам шеъри дӯстдоштаамро пешкаш намоям. Салом эй пешво марди худодод, бикардӣ аз сари нав кишвар обод. Ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин, ба он фарзона модар ки туро зод. Пай ҳифзи ватан аз хоб мондӣ, гаҳе аз дида ҷои ашк рондӣ. Ба сад азму талоши заҳмати беш, ватанро бар раҳи ваҳдат расондӣ. Худо хандид бар рӯят амон бош, сарафроз одами рӯи ҷаҳон бош. Магӯ зинҳор рӯзе пир гаштам, ҳамеша пешвои тоҷикон бош. Бале Исмоили Сомон ту ҳастӣ, шукӯҳи бахти нурафшон ту ҳастӣ. Муборак ҷашни истиқлолу ваҳдат, ба қалби Тоҷикистон ҷон ту ҳастӣ. Афсонаи халқи тоҷик ном бар кун. Афсонаи халқи тоҷик: бои золим, бои золим, марди кор ва гаҳвар, гӯсфанди бебанд, гӯсфанди бебанд, марди дарвеш ва мурча, зангӣ ва оина. Тӯҳфаи арзанда будааст аз Собир Ҳошимзода. Нақл кунед, писарҷон. Ҳасан мехост ки барои худ як сагчаи хурдакаке ба ӯ тӯҳфа кунанд. Падараш бошад зодрӯзи ӯро интизор мешаваду дар зодрӯзи ӯ сагчаке хурдакаке ба ӯ тӯҳфа мекунад. Ҳасан аз ин хеле хурсанд шуда хурсанд мешаваду ба падараш намедонад ки чӣ хел аз ӯ сипос гӯяд. Сагчаи ӯ хеле хурдакаку ғавсак мебошад. Аз ин сабаб ӯ сагчаашро ғавсак ном мемонад. Бо ғавсак рӯзҳои дароз бо ӯ бозӣ мекунаду ӯ чанд моҳ пас калон мешавад. Дар вақти калон мешавад ба ӯ як хоначае месозанд, ки то шабҳо дар даруни он хоб кунад. Вақте ки Як рӯзи бегоҳӣ ба назди ҳамон сагча як мурғобие мебарояд. Мурғобӣ ба назди ӯ меояд ва бо ӯ дӯстии зиёде мекунад. Онҳо бо ҳамдигар дӯсти қарин буданд. Онҳо бо ҳамдигар ҳар рӯзи бегоҳ бозӣ мекарданду бо якдигар унс гирифта буданд. Як рӯзе ман ҳамон як рӯз мурғакро пайдо накардам ва дидам, ки нулаш аз ҳамон даруни хоначаи саг мебарояд ва дидам, ки дар он ҷо бо ғавсак дӯстӣ карда хобанд. Рӯзе як писараке велосипед меронаду аз нобайни ду кӯча меравад. Модараш ба модараш мегӯяд: «Модарҷон, бибинед, ман бедаст меронам». Аз ду тарафи кӯча баромада, боз ба модараш мегӯяд: «Модарҷон, ана бинед, ман бедандон меронам». Боз? Боз рӯзе писараке бо ҳамаи оилааш дар тори миз, дар назди миз ҳама хӯрок хӯрда истодаанду ӯ гап мезанад. Модараш ба ӯ мегӯяд, ки писарҷон, кам даҳонатро пӯшу, авқот хӯрокатро хӯр. Писараш ба ӯ мегӯяд: «Модарҷон, даҳонамро пӯшам, ба биниям хӯрам». Биёед, як ғазал хонед аз Ҷалолиддини Балхӣ, а? Офтобо, бори дигар хонаро пурнур кун, дӯстонро шод гардон, душманонро кор кун. Аз паси кӯҳе барову сангоро лал соз, бори дигар ғӯраҳоро пухтаву ангур кун. Офтобо, бори дигар офтобо, бори дигар боғро сабсабз кун, даштрову кишро пурҳулаву пурнур кун. Офтобо, бори дигар сӯи мағриб боз рав, ҷумлаи сайёраро бар ҳусни худ мағрур кун. Хуб, Темур Малик чӣ гуна кушта мешавад? Ана лаҳзаашро нақл кунед. Темурмалик вақте ки ӯро дар як утоқе, дар як хонае мебаранд, дар он ҷо ӯро мешинонанду як марде, баъд дар пешаш як марде аст, ки ӯ як чашмаш кур аст. Темурмалик ба ӯ мегӯяд, ки ман дар вақти ҷанг бо як тир нишон чашми туро кур карда будам, ҳоло бошад, чашми дигаратро ҳам кур мекунаму гуфта, аз пушташ тирро бароварда, бо як нишон гирифтан ӯро мекушад ва ба ҳамин сабаб Темурмаликро мекушанду аз пасаш як марди дигар, як писари дигар меояду якчанд каси онҳоро куштанӣ мешаваду ӯро ҳам мекушанд. Ин писарак писари Темурмалик буд. Вақте ки Темурмаликро мекушанд, ӯро мегӯянд, ки инро бояд бе ягон инро тоза накарда бояд гуронем. Вақте ки ин гапро мегӯяд, баъд онҳо мегӯянд, ки не, бояд либосҳояшро мушоҳида намуда, либосҳояшро бинем, ку ягон чизи зарурӣ надошта Аз бошад. ҷайбаш чӣ меёбанд? Аз ҷайбаш як каф хок бо як варақеро меёбанд, ки дар он шеър, дар он чизе навиштааст: «Эй ҳар он касе, ки ҷасади манро меёбад, бо ин як каф хок манро гуронад». Ва дар поёни он ҷо як шеъре навишта шуда. Як байт навишта шуда Байт буда. Навишта шуда. Кани, хоҳаракама хонед набошад. Агар намебуд хоҳарам Гулнор, намешудам ман аз хобам бедор. Агар намешудам аз хобам бедор, намекардам ман дарсамро такрор. Агар намекардам ман Не, гар дарсамро намекардам, онҷо такрор, бояд бошад гар гар намекардам. Намекардам дарсамро такрор, ду мегирифтам ҷои панҷу чор. Нон бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам, зеби дастархони одам, иззати меҳмони одам. Мепарастам нони гандум, хӯшаҳою дони гандум. Ганҷи деҳқон аст гандум, ранҷи деҳқон аст гандум. Мепарастам нони гандум, хӯшаҳою дони гандум. Аз Аз Абу Абдуллои классикҳо. Рӯдакӣ. Бале. Ин ҷаҳон пок хоб кирдор аст, он шиносад ки дилаш бедор аст. Некии ӯ ба ҷойгоҳи бад аст, шодии ӯ ба ҷои тимор аст. Чӣ нишини бад ин ҷаҳон ҳамвор, ки ҳама кори ӯ на ҳамвор аст. Дониши ӯ на хубу чеҳрааш хуб, зишткирдор хуб дидор аст ӯ.